салом алейкум дӯстони азиз. Касоне ки бисёр дар бораи кор дар Валберес пурсиде, духтаракул ма кора сар накардам, ма хондестам, ягон маълумот надорум, ягон чи тавсия дода наметонам. Просто ҳамо инстаграма мондум ки агар хоҳен дарам кор кардан, мисол амҷад роен информатсияи нағзай тамом. Дига давҷа на дар бораи курс ягон чиҳоли маълум нест, просто информатсияи дуруст мегиред чихе кора пеш барӣ. Ба ҳамин хотир ватсапи ма пур шуда япай хосият чихе кор кунем да Валберес. Оли ба худам кор накардам, намедонам рости гап. Ма қати як дӯсти наздикам дар Россия қати ҳава як ҷоя кор карданем ҳамчун партнёр. Оли мо кора сар накардем, фақат омӯзиш, анализ ҳам хеле корора кардестем. Ҳар як кор ай ҳами ягон майда саркунӣ сар мешавада. Як кора мекунӣ ёд мегирӣ, ба оста оста мери дига ҳам хеле корои интернетира якча ёд гирифтӣ тамом. Уже ҳами самтати оста оста боло рафтан мегирӣ. Ана ба ҳамин хотир касоне ки ҳолиам фикр доре ки чӣ кор кунем накунем дар ҳамин интернет кор, ягон бизнес заработкаи интернетӣ, ҳолиам сари вақтай духтарон ина каталоги новогодний Фаберлик сар мешава. Оз ман мегум чӣ преимущества дора и каталог барои одамое ки нав медроянд кор мекунанд. Каталоги соли нави духтарако скидкаҳои беҳад зиёд дора ва муддати кӯтоҳ да тамом мешава. Вақте ки муддати кӯтоҳ да тамом шуд, маънош ки шумо муддати кӯтоҳ да соҳиби звания мешавед, дар намекунед чанд рӯз ва скидкаҳои беҳад баланд дора. Соли нави чӣ хеле медонен. Ана нигоҳ кунен, ҳами шумо да як попытка мешавад. Одамое ки мегӯянд бидрум надрум, яке метонум, яке не, нигоҳ кунед. Шумо беҳамеша ҳамун чизоро мехаред ки лучше шумо ҳами як бор ҳами Фаберлик бихарин, бисанҷен. Фикр накунед ки одам намеёбем. ҳозир ҳама одамое ки ина реклама мегиранд вохчон одам мебиёранд, шумо да кӯмак мекунед. ман рақамҳои Райҳонаро намҷада мемонам. Райҳона кора намин ба наздикӣ сар кард, не ки тез тонист одам ҷамъ куна, одамошда одам мебиёра ки командаш пеш рава. Одамое ки мегӯянд ки мо мерем одам наметиҳанд мона, инами духтаракое ки ман реклама дорам, бовар кунед ҳамаш одам метиҳанд. ҳамаш ба чӣ хотир мегӯянд, апай хосият мо худ мо одам мебиёвем, ёрдам мекунем одам биёрида, ба хотире ки мо пеш мерем агар одам биёя. Не ки бош мо духтарое ки нав кор медроем, шумо метавонед хештабортона ҷалб кунед, хоҳартона. Дар як оила ман медонам 4 касанд, 4 кас регистратсия кардагиам. чизи дар коришона мехаранд, ягон чизи дигашона мисол ҳамсояшон мехара. Дар гирди атрофи шумо пури одамай. Бизнеси Фаберлик осонай. одамое ки хонашинанд ҳаваёда осонай ҳамин бизнеса кардан. Ба ҳамин хотир фурсат ай даст надода ҳатман Райҳонада бинависед. беҳад командаи зӯрда Райҳона ҳастай. ҳаматона кӯмак мекунад, ёд метиҳад. чӣ хеле ки медонед регистратсия ҳамаш бепулай, бо скидка доранд, бо группаҳошон да розыгрышро доранд, падаркҳои беҳад зӯр доранд. салом алейкум дӯстони азиз. ирӯз 27 май рота дададан цирк рафтаистем. ман вообще цирк рафтани набудам, не ки дугонаи Дилафрӯз. я купила билети Дилафрӯз гуфт ва ман маҷбурам ки Дилафрӯза барам. Дилафрӯза барам? Дилафрӯза ки барам, хабиет дигай дигарам барам, гуфтам билет харам худамон дроем. На, короче, ҳозир мо онҷа чӣ мерем? Цирк бояд барем. Не ки бояд шаид цирк, мо бояд барем шараф да хубди бихарем, испанда кӯбши. Прическаи овқати кардагия Шараф. Мошқ шунаместа. Омадем автобус даштем. Ина и тараф шияд
рай тарафи хонаи мо мешагра заводичка такси пакси зиндагии рои миллион айдаисе фақат айса таксио мебинад ама иҷа фақат такси кати мегардам биғарз ай мо автобусдам курвон Светок обувь Германия тамом шида дига да пошоно медро анime гудакуро кун намиёрам бозор ма Исфандиёр равшан вообще бозор намерам не как цирки рафтестем папучи будем ҳами қағам додиста да бигзар да бор чама ҷиқидеста ина хай шараф да жемпир гирифтам кӯйси нигоҳ шараф пакет да куркаша ам куркаки Москва вардам каширакша 22 градус гарма обувь гирифтамша обувь Тоҷикистона мегири сразу бояд будузиша ба бупушишаки намешава ма аҳамият додам қимат чам мегирам медара арзонша мегирим медузи 10 сум да сразу да корвон ва ҷон халос Исфандиёр да хаям кроссовки гирифтам qa берун намеброяд редка меброрем ёра по праздникам хай короче обувь бурдем духтан ектем то обувь духтан чико прямо омадем ош заказ кардем ё ошхӯр нестан я ош самоса уғури заказ карданем дем ки уже нестад на дегдонаи партияш тамом шуда гуфтем хай ждат мекунем ошхонаи чи дем толибҷон ё сосиска нағз мебидан ё да сосиска гирифтем ош намехӯре чиба ман дил мезанем буро омадем короче самоса напухто ошмо тамом шид хӯрдем самоса напухт ба гуфтем хай мо мерем кофе пофемона мегирем обуви шарафа духтем дастиёма ба мепӯшаша ана видеои саидара дидум очаша ҳаҷрӯӣ карда беҳад хурсанд шудум беҳтарин кор айда ами пул мул ҳамаи чизо ку временям пул мул вақт шаста ки пачка доллара мебини вақте мешава ки бо ҳамун нест и айвала мехелайда ҳама яхел омодагӣ неста леки ҳамин корҳои нағзе ки мекунӣ да вақти пул дорӣ ин мемона як каса ёрдам мекунӣ ягон каса масалан кӯмакат мераса ман худам соли 2018 очама ҳаҷрӯӣ карда будам то яду бор дига очаи мара акам ҳаҷрӯӣ карда буд ман ҳаҷи умра рӯӣ карда будам соли 2018 хурсанда тозира мега мара хосият рӯӣ кард ман хурсанд мешам мегӯм хайран ман як кори нек карда будам дар ҳаётум ки ман худ неки мерам оли иншаллоҳ насиб зинда бошем намрем я 2 сол пас ман дар гӯдаку калон шавам фаромарза зантием ба мерам дар туи фаромарз ардуши рақс кунем ана ва тамом ба ва ҳаҷ берам ана хеле кору бур андина нависиям ки ҷумъаи сиёҳ гуфтӣ ва ё амуха мегӯям дуруст аст ки ҷумъа мо да ҷумъаи муборакаем ава ёдам хали чия чорная пятница ма просто автоматически переводиш кардам ҷумъаи сиёҳ ба гуфтӣ ва ё ана михай дӯсто ирӯзам ҳавои мо гарма қа ба худо қатиям гӯдаку ягон ҷо бурам якта мехоҳам барам максимум 2 та но 3 та шава перебор меша нигоҳ кунӣ разбор када ҷанг када попшишам менҷи қара карде пакет сумка барои ҳамин ёра ман ҳамакаса ягон ҷо намебарам дилафрӯз гуфт як касагиро ча як каса отказ када буд бо ма мерам гуфт равшана мегем 10 сум метем бура фирмшкасем немега испанда хара равшан хоб буд хайр хушон нирӯз маърака дора ама уҷо меравам мо то меем ки маърака тамом мешава равшанам чи бемишам хоҳам боша намефуроша бро ҳам биёранша ягон чи тамом раду густа сиёма омадем да сиёма уже ёлка рамонҷад усолай ҳама ёлкаи хушрӯм ҳам рӯзда ҳам шавда ай ҳамин сиёма буд ба фикрам и ҳамун ёлкаи беҳад ёлкаи шавда бо хушрӯтар да классно магазин омадем фаромар сосиска гирифтем йогурт қаймоқ бибида ҳамин чизо қатияк мо цирк мерем бо подписчиков
Папочку, монолидум баночный арсикола. Создали наконец-то. Наконец-то мы этого ждали. Спасибо, что это создали. Это удобная банка. Вау, да иди, ты помогай. Инайтари. Егуар. А, монстр. Что-то, блядь, очень да, Мадемина, бовар мекне амин саҳари 1000 сомон доштум. Дидам 1000 сомон доштум амин саҳари. Ҳозир ман 30 сомон ё 40 сомон дорум. Просто отдельно пули амун билет 180 сомон билета дорум. Я 30 сом 40 сом дига намедонам пул чӣ хел тамом шид. Амин пулайс омад ки айс фаромарзи 150 сом барои интернет гуфт додум ша. Ма 60 сомта китоби немиси харидам чунчи ӯ шикли дилафрӯз ки тайма 50 сом қардор кадом реклама майвая пулшама расхоб када будам. Ана بعدش بازار کاروان شد بعدش سیاه شد با همین تمام شد و رفت. بعد میگم پول کجا میشوه؟ هیچی نمیشوه 1000 سوم. اینا های اوکای سالی نوی سیامه سال نو سشت آخه هوا رو بینید 10 سالی نمونن نیست. پاتریوتو وطن خوندستیم رفته برق زاریم جا خلاصه ما یک تا بیلت دیلافروز داشتیم که 3 تا بیلت دیگه گرفتن در کارای مفهوم سری خواهی میریم میگیریم که نگاه که شناسیم که وابشه بیلت نیست ما دینا رفتیم بیلت نبود مفهوم خود فیش سیر که 80 سومون را بیلت نباشه خواهی توکلی رفتستیم اگر نیویم بیلت دیلافروز مدرویم ما خواهی یالشی میریم تا میبینیم بچه میشه. من سیرک نامدم دایود نیست با کای سیرک اومدگی ممکن سیرک من سوی سیفوی چوری یگون رقص کنی اومدگی ما کجوک رقص میرفتیم انسامبل لولا دا بدیم ممکن همونجا ما یگون برنامه دا رقص کنی اومدگی دیگه دایود نیست که من کای سیرک اومدگی Интересно, билетики откуда нужно купить? Чхарики гуфту меган билет нест. Реально билет нест ай. Удамом же студент меган касо махкама билет нест.
мафтум нест хера чорний бедруем. Нигар нерай чорний нест. Гарч каса махкамай. Нама дарош махкамай на видео. Ама ҷо. Не олбе?